какой-то там шуричек такой вот, да? А здесь кем идет Халикора? Бамардия. Когда мы тунам вазну кадубастам. Когда мы тунам маму кишмура вообще за одам да хаятум зиндавай хисоб намекнем. Салом дӯстони азиз, тамошобинони Rap Portal. Умедворем ки барномаи кумковаки моро ёд кардед. Ин боз ана ҳамон барнома мебошад, вале мутаассифона ин дафъа хичон-хичона кофтан. Барномаи имрӯзаи мо Оиди ҷонон ва МС Шурик мешавад. Интизор набудед, вале байни ин ду нафар ҷангу муноқиша шуда истодааст. Чӣ хеле ки мо шумо дидаем ва медонем ки ҷонон дар барномаи Rap News қариб бо ҳама реперон ҳазлу шӯхӣ мекунад. Ва албатта ин ҳазлу шӯхӣ дар тақдири МС Шурик ҳам буд. Марҳамат, тамошо мекунем. Ҳаром, ту натури шукдасти. Ҳамо авторе ки трека хонда буд, шумо уже ҳаматон мешиносем, потому что ухаре ки и звезда шид, ва фикр ман ки Абдурозиқ звезда нашуда буд. Скоро дуэт мекунад бо ки? Аз дасти ки мебиёд Халикора? Конечно же Шурик МС. Шурик МС автори ҳами трека ёфтиянд ва скоро ходока дуюм қисмша меброранд. вале мутаассифона МС Шурик ин гуна ҳазлу шӯхиро бардошта натавонист ва дар инстаграми худ сторис кард ки ҷонон бисёр кунта ба шохи гов ҷанг наандоз. Мутаассифона ин навори МС Шурикро мо надорем, вале ҷонон худаш тамошо кардааст ва ина мефаҳмем ки МС Шурик ӯро чӣ гуфтааст. Шурика тамошо кардӣ видеоша? Я историяша тамом. Бо я видео дига кадай цензура кадай. Чи кам меодамои комментариям ала цензура мекардаги кадан? Прямиком да видео. Кадан гирад. Бечора, наверное, просмотр надорад. Ягон бо кавери мощни мондагие, наверное. Ягон каверчаи мощни мондагие, номи видеора мощни мондагие. Ози рӯз пага 10,000 просто вай мебиёяша, просмотр мебиёяша. Тамом. Иха бигирем кума ба қонунам у одама кадан метонам. Ба мардиям кадан метонам, ба вазну қаду бастам кадан метонам, ба даҳануам, ба чиям бо? Ба хушрӯгиям, ба тозагиям, ба ақлам. Ба ақлам. Ҳамаш кати. Так что ответи ман уже рафт. баъдан ҷонона қарш карда ку дар Rap News-и навбатӣ ба МС Шурик муроҷиат кард ки шумо мада ҳеҷ каин, ҷон биген ки номтона да ҳаминҷа мегирам, ба ҷои раҳмат биген. Бо мада претензия мекунен, гуфт ҷонон. Марҳамат, тамошо кунем. Рэперое ки ма дар даруни барнома дар бораи шумо гап мезанам, это не значит то, что ма против шумо ягон чи дорум. Ма мумкин шуморо вообще за одам да ҳаётум зинда ҳисоб намекунам. Бо шумо мехезен номерои маро мековен, бо шумо мехезен ки вай мекунем, претензия мекунем ки чӣ ба ҷонон дар бораи ма хеле гап зад. Даҳани хидмат любой хе гап мезанам. Якумш. Дуюмш ки барои ма значит шумо ягон кас нестен ки ма шуморо ин қадар прикол мекунам. Например, как эмигрант. А Шурик МС это именно тебе. Шурик МС чанд рӯза номерои маро кофтастай ва мада дар инстаграм навистай ки типа ҷонон меган ту маро прикол кардай, ту маро чӣ гуфтай, мехоҳам ай даҳани худат бифаҳмам. Ана бифаҳм ай даҳани худам ки оли ти раҳмат бугу ман номи туро дар ин барнома гирифтам, не то что приколот кардам. Ҳеҷ кор накардем. Помниш я гуфтам ки ҳамон одама номша намегирем, соф биё дуросттар кунем амро. Ман он барномаро кофтасам, ҳеҷ не ки биё наёвум. Меёвӣ вақте ки претензията основа немахали таб тайёр мекунӣ, як коғазак да биёр бинавис, короче ба ҳаминҷаро пешниҳод ки ягон хаба масъалата мебинем. Тамом хайру хиш мекунем. ва дар ин ҷо бошад МС Шурик бо қаҳру ғазаб, бо хашми зиёд ҷононро шпили-вили намуд. Марҳамат, тамошо кунед. ва боз ба ҷонон мегӯяд ки духтарам бошӣ, вале петухӣ накун. дар барномаи дурӯғгӯ ки пешбарандааш Меҳрноз мебошад, чанд рӯз пеш бо ҷонон барномае карданд ва дар охири барнома Ноз ба ҷонон савол медиҳад ки МС Шурик Оиди ту як видео кард. Ту чӣ гуфтанӣ Оиди МС Шурик? Дар як барномаи дигашам фаҳмидам ки Шурик именно ты да это относится. То, что кунта буҷиқ, фаҳмидӣ? Мана ки ба гапҳои хуб гуфтам. То, что раҳмат бугу ки мо вообще номи тира дар ҳамин барнома мегирем итп. ва намедонам акнун ояндааш чӣ мешавад, чунки духтар бо бача ҷанг кунад он қадар оқибати хуб надорад. Короче, ина мебуд барномаи имрӯзаи мо. дар видео лайк гузоред ва ба рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед, то ки ба шумо 20 сомон гузаронанд. Хайр дӯстони азиз, то барномаҳои оянда.